ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ноҳияи Рудакӣ назди бозори Давлати Зафар ҷойгир мебошад. Дар ин ҷо дар рӯбарӯяш мактаби Пушкина, аз ин тараф бозори Давлати Зафар ва роҳ ба сӯи мост 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад маркази ноҳияи Рудакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. аз 13 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 7 ошшонаш ҷойгир аст. ман ҳамин дӯстони азиз трезаҳош мебошад. боз дутта дигар треза аз қафо дорад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. Дар 7 ошшона қарор дорем дӯстони азиз. Дар бино дута лифт мешавад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад. яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаш ҳам низ треза дорад бо масоҳати 61 метри квадратӣ. дар 7 ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. стяжкаи пол, шкатулка, монтажи барқ ҳамаш кардаги дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад. рӯ барои мактаби Пушкина ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозор, бозорча ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед ва дар сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шуруъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо дар омадгоҳи хона мебошад. прихожа, роҳрав аст. ин ҳоҷатхонаву ҳаммом мебошад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва ошхона. аз ҳоҷатхонаву ҳаммом шуруъ мекунем. ҳоҷатхонаву ҳаммом дӯстони азиз. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ин дуюм ҳуҷра ва дар дохили дуюм ҳуҷра дӯстони азиз теғзона ва якте дигар ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. ва дӯстони азиз хотир расон мекунем ки бино бо барқи доимӣ таъмин мебошад, лимит надорад. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле гуфтем духонагаи пурра мебошад. ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаш треза дорад. ду трезаи хона тарафи қафои биноро нигоҳ мекунад. як трезаи дигараш тарафи бари биноро нигоҳ мекунад. марҳамат дӯстони азиз. рӯ барои мактаби Пушкина аз тарафи дасти чап маркази ноҳияи Рудакӣ, аз тарафи дасти рост бошад тарафи бозори Давлати Зафар ва роҳ ба сӯи фабрика ва мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 395 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.